ассалому алайкум бинандагони гиромӣ. Нашри навбатии барномаи тиловати ахборро мустақиман аз телевизиони Тоҷикистон манзури шумо мегардонем. Дар студия бо шумо Марҷуна Шарипова. 8 май асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо мақсади иштирок дар маросими гулчанбаргузорӣ ба ифтихори 79-солагии рӯзи ғалаба ба боғи ғалабаи пойтахт ташриф оварданд. 8 май асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо мақсади иштирок дар маросими гулчанбаргузорӣ ба ифтихори 79-солагии рӯзи ғалаба ба боғи ғалабаи пойтахт ташриф оварданд. Президенти ҷумҳурии Тоҷикистон сарфармондеҳи олии қувваҳои мусаллаҳи кишвар генерали артиш муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ, раиси Маҷлиси намояндагони Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон Маҳмадтоир Зокирзода ва вазири мудофиаи Ҷумҳурии Тоҷикистон Шералӣ Мирзо истиқбол гирифтанд. Президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба поси хотираи афсарону сарбозон ва ҳамаи онҳое ки дар ҷанг ҷони худро нисор кардаанд дар назди оташи ҷовидон гулчанбар гузоштанд. бо гузоштани гулчанбар ва гиромидошти қаҳрамонони мардуми тоҷик сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон равони шаҳидони роҳи озодиро шод намуданд. дар ин рӯз ҳамчунин раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе ва раиси Маҷлиси намояндагони Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар назди оташи ҷовидон гулчанбар гузоштанд. баъди анҷоми маросими гулчанбаргузорӣ президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ бо бардоштани пардаи рамзӣ муҷассамаи ғалабаро баъди интиқоли он ба боғи ғалаба ва навсозиаш ифтитоҳ карданд. дар маросими ифтитоҳи маҷмӯаи навсозишуда ҳамчунин ҳайати расмии Федератсияи Русия бо роҳбарии муовини раиси Думаи давлатии Маҷлиси Федералии Федератсияи Русия Караоол Шолбан иштирок намуданд. ҳамаи тадбирҳое ки дар боғи ғалаба аз тарафи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе амалӣ мегардад ба хотири посдоштани ёди қурбониёни ҷанг мебошад. бояд гуфт ки қаҳрамонию ҷонисории падарону бобоён ки дар рӯзҳои мудҳиши ҷанги дуюми ҷаҳонӣ барои озодии ватан сина сипар намуданд ҳамеша аз ҷониби роҳбарияти олии кишвар қадр карда мешавад. мавриди зикри хос аст ки дар арафаи таҷлили рӯзи ғалаба бо амри президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба ҳар кадом аз собиқадорони ҷанг 40,000 сомонӣ ва аз ҳисоби раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ ба иштирокчони ҷанг аз пойтахт дар ҳаҷми 10,000 сомонӣ кӯмаки яквақтаи молӣ расонда шуд. ҳамчунин бо супориши президенти кишвар мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилоятҳо ва шаҳру ноҳияҳо ба собиқадорон ва маъюбони ҷанги бузурги ватанӣ кӯмакпулии яквақта дастрас намуданд. 8 май асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо даъвати президенти Федератсияи Русия муҳтарам Владимир Путин бо бозидди корӣ ба шаҳри Москва сафар карданд. дар фурудгоҳи байналмилалии Душанбе президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси Маҷлиси намояндагони Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, сарвазири ҷумҳурии Тоҷикистон, муовини якуми роҳбари дастгоҳи иҷроияи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ва дигар шахсони расмӣ гусел намуданд. дар ин сафар президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро вазири корҳои хориҷӣ, ёрдамчии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба масъалаҳои робитаҳои хориҷӣ ва дигар шахсони расмӣ ҳамроҳӣ менамоянд. дар назар аст ки дар рафти ин сафар сарвари давлат дар чорабиниҳои тантанавӣ бахшида ба 79-умин солгарди рӯзи ғалаба ва мулоқоти ғайрирасмии сарони кишварҳои иттиҳоди давлатҳои мустақил иштирок хоҳанд кард. 25 май рӯзи ҷаҳонии футбол. пешниҳоди президенти Ассотсиатсияи футболи Осиёи марказӣ, президенти Федератсияи футболи Тоҷикистон, раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбеи муҳтарам Рустами Эмомалӣ вобаста ба эълони рӯзи ҷаҳонии футбол тариқи қабули қатномаи махсус аз ҷониби Маҷмӯи умумии Созмони Милали Муттаҳид пазируфта шуд. Иброҳим Назруллозода дар ин хусус гузориш медиҳад.
маҷмаи умумии Созмони Милали Муттаҳид қаднома дар бораи эълон намудани Рӯзи ҷаҳонии футбол ки аз ҷониби президенти Ассотсиатсияи футболи Осиёи Марказӣ, президенти Федератсияи футболи Тоҷикистон муҳтарам Рустами Эмомалӣ пешниҳод гардида буд, қабул кард. бозии футбол яке аз роҳҳои беҳтарини беҳдошти саломатӣ, тарғиби тарзи ҳаёти солим ва муҳимтарин василаи муттаҳидсозии халқу миллатҳои гуногун мебошад. дар робита ба ин, президенти Ассотсиатсияи футболи Осиёи Марказӣ, президенти Федератсияи футболи Тоҷикистон муҳтарам Рустами Эмомалӣ 9 феврали соли 2024 бори нахуст ба Созмони Милали Муттаҳид пешниҳод намуданд ки нақши футбол дар сатҳи ҷаҳонӣ пазируфта шавад ва бо қабули қадномаи махсуси Маҷмаи умумии Созмони Милали Муттаҳид расман Рӯзи ҷаҳонии футбол эълон гардад. ҳамин тавр маҷмаи умумии Созмони Милали Муттаҳид қадномаро оид ба эълон намудани Рӯзи ҷаҳонии футбол қабул намуд. дар қадномаи мазкур аҳамияти дар рӯҳияи сулҳ, ҳамфикрӣ, ҳамкории байналхалқӣ, дӯстӣ, таҳаммулпазирӣ ва бе ҳеҷ гуна табъиз гузарондани чорабиниҳои бузурги варзишӣ таъкид шудааст. ҷомеаи ҷаҳонӣ ташаббуси президенти Ассотсиатсияи футболи Осиёи Марказӣ, президенти Федератсияи футболи Тоҷикистон муҳтарам Рустами Эмомалиро дар бораи рӯзи 25 майро эълон намудани Рӯзи ҷаҳонии футбол якдилона пазируфт. таваҷҷӯҳ ва дастгириҳои ҳамешагии асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба соҳаи варзиш ва тарғиби тарзи ҳаёти солим ба рушди соҳа ва ба даст омадани натиҷаҳои баланд замина гузошт. натиҷа ҳамин аст ки имрӯзҳо варзишгарони тоҷик дар мусобиқаҳои сатҳи ҷаҳониву минтақавӣ фаъолона иштирок карда бо гирифтани мақомҳои ифтихорӣ шарафи Тоҷикистони соҳиби истиқлолро ҳимоя ва шӯҳрати миллати тоҷикро баланд мебардоранд. дар баробари дигар намудҳои варзиш, футбол низ дар мамлакат рушд карда бо талошҳои ҳамешагии раиси Федератсияи футболи Тоҷикистон муҳтарам Рустами Эмомалӣ иншооти муосири соҳавӣ бунёд ва барои футболбозони тоҷик заминаи боэътимод гузошта шуд. футболбозони тоҷик бо истифода аз имкониятҳои фароҳам овардашуда ба машқу тамрин машғул гардида малакаи касбии худро пайваста тақвият мебахшанд. аз файзи истиқлоли давлатӣ ва ташаббусу нақшофарии фарзандони баруманди миллат имрӯз ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҷаҳон чун кишвари сулҳудӯсту созанда, тарғибгари дӯстиву бародарӣ ва таҳаммулпазирӣ муаррифӣ мегардад. иброҳим Назлузода, Баҳодур Ҳасанзода барои барномаи ахбор. дар заминаи баргузории озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи донои китоб аст таваҷҷӯҳ ба китобу китобхонӣ дар мамлакат аз ҷумла шаҳру деҳоти вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон зиёд шуда иштирокчиёни озмун низ бештар гардидааст. гузориши Моҳираи Тоҳир дар ин хусус. озмуни умумии ҷумҳуриявии фуруғи субҳи донои китоб аст имрӯзҳо миёни намояндагони қишриҳои гуногуни ҷомеа аз зиёӣ то марди деҳқон маҳбубияти беше пайдо намуда сол аз сол шумораи хоҳишмандон иштирок дар он зиёд гардида истодааст. дар маросими кушодашавии озмун дар ноҳияи Рошқала зикр гардид ки соли гузашта дар ин озмун 209 нафар довталаб иштироки бобарор намуда 3 нафар соҳиби ҷойҳои намоён дар сатҳи ҷумҳурӣ гардиданд. ният аст ки дар озмуни навбатӣ ин теъдод зиёд карда шавад. барои қадридонии ғолибони сатҳи ноявиву вилоятиву ҷумҳурӣ аз ҷониби вазорати энергетика ва захираҳои он 70 000 сомонӣ мукофотпулӣ ҷудо гардида хоҳишмандони иштирок афзоиш ёфта истодааст. дар озмуни навбатӣ дар баробари донистани шартҳои озмун инчунин ба намуди зоҳирии довталабон сару либос таваҷҷӯҳи хоса равона хоҳад гашт. пас аз муаррифии ҳайати акамон озмун аз рӯи 6 номинатсия ба кори худ оғоз намуд. дар номинатсияи адабиёти ҷаҳон 19 нафар довталаб ширкат варзиданд. бештари онҳо сатҳи баланди омодагиро нишон дода ба саволҳои ҳайҳати акамон посухҳои қонеъкунанда гардонданд. дар номинатсияҳои дигар низ довталабон омодагии хубе нишон дода мутобиқи шартҳои озмун маълумоти лозимиро манзур намуданд. аз рӯи маълумотҳои қаблии сатҳу сифати донишандозии иштирокдорон соли равон фарқкунанда мебошад. дар рафти озмун одамони касбу кори гуногун иштироки бобарор намуданд. ман тӯли 3 сол аст ки дар озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи доноӣ
از روی نامیناسیون ادبیات بچگانه شرکت می‌ورزم. امسال هم می‌خواهم تا دور جمهوری را خط یافته سزاوار جای نمایان گردم. دور نویوی آزمون جمهوری فروغ صبح دانایی کتاب است. مطابق نقشه دوام 2 روز ادامه یافته اشتراکداران ارزنده ترین به دور ولایتی آزمون را خط می‌گیرند. ماهره طاهر، مبارکشاه رستم، ناحیه راشقلا، اخبار. در ناحیه‌های رشت نورآباد دوره یکم آزمون جمهوری تاجیکستان وطن عزیزی من دایر شده. در آن خوانندگان مؤسسه‌های تحصیلات میانه عمومی و جوانان بالیاقت و صاحب استعداد اشتراک نمودند. ادامه موضوع در گزارش ریگولی محمود. دوره یکم آزمون جمهوری تاجیکستان وطن عزیزی من در کاخ فرهنگ جماعت مهرآباد ناحیه نورآباد و کاخ فرهنگ شهرک غرب ناحیه رشت با شرکت خوانندگان و آموزگاران مؤسسه‌های تعلیمی، کسب آموزی و همچنین دیگر جوانان صاحب استعداد و بالیاقت برگزار گردید. هیئت حکمان از حساب نمایندگان مقامات محلی، فرهنگ و بخش زنان و جوانان اشتراکچیان را به شرط‌های آزمون شناس نمودند تا غالبان را به دور دوم از حساب داوطلبان معین کنند. بعداً اشتراکچیان دوره یکم در نزد هیئت حکمان وابسته به شرط‌های نظامنامه آزمون جمهوری تاجیکستان وطن عزیزی من از روی هنر سرایندگی، نوازندگی و صنعت تصویری برآمد کردند. رفت دوره اول آزمون جمهوری در ناحیه‌های نورآباد و رشت نشان داد که بیشتر داوطلبان ملکه و استعداد بلند داشته در انتخاب شعر و سرود، مضمون مندرجه و هنر و استعداد صنعت تصویری کوشش می‌کردند تا شرط‌های آزمون را رعایت کرده به دور دوم راه یابند. برگزاری آزمون جمهوری تاجیکستان وطن عزیزی من نشان داد که تنها دریافت چنین چهره‌های سرایندگی و چهره‌های صنعت موسیقی ضرور است که ما آنها را دریافت نماییم، زیرا صف چنین جوانان در بین جوانان زیاد گردیده است. نتیجه امروزی نشان داد که دریافت چنین چهره‌ها در بین جوانان نهایت زیاد است و بهره آنها را دریافت نمودن، کار بردن بین جوانان ضرور است و بست. شماره زیاد اشتراکچیان آزمون را خوانندگان مؤسسه‌های تعلیمی تشکیل می‌کردند که شوق و رغبت آنها به سرایندگی بیشتر بوده. سرودهایشان ترنمگر زیبایی‌های طبیعت، وصف وطن و وطن دوستی، صلح و ثبات، یکپارچگی تاجیکستان عزیز را در بر می‌گرفت. من شکرگزار از آن هستم که جوان زاده استقلالت این چنین اشتراکچی آزمون جمهوری تاجیکستان وطن عزیز من باشم. من سال دوم است که در این آزمون اشتراک نموده تا به دور جمهوری را خط می‌یابم. این سال من کوشش کرده ایستادم که تا در دور جمهوری سزاوار جام نمایان گردم. هیئت حکمان دوره یکم آزمون جمهوری به مضمون مندرجه، سطح بدیهیت، شعر و سرود، آهنگ و استعداد اجرا کنندگان و مهارت صحنوی داوطلبان از روی معیارهای پیش‌بینی شده بهاگذاری کرده غالبان را به دور دوم معین کردند. همین طریق رفت جنبش دوره یکم آزمون جمهوری تاجیکستان وطن عزیزی من در ناحیه‌های نورآباد و رشت نشان داد که 10 نفر داوطلبان صاحب استعداد و بالیاقت به دور منطقوی صاحب راحت شوند. ایدگل محمود، دادرجان میرزازاده برای برنامه اخبار از منطقه رشت. طبق پیشگویی متخصصان ساحه آب و هواشناسی مملکت، روزهای 10-12 می سال 2024 در یکشان شهر و ناحیه‌های کشور رعد و برق، باران پرشدت، ژاله و سیل به عمل می‌آید. با در نظر داشت این جهت پیشگیری از حادثه‌های ناخوش طبیعی، اداره و ساختارهای مربوطه را در یکجایی با اهالی لازم است که تدبیرهای مهم و سریع وقتی را عملی نمایند. تفصیلات بیشتری موضوع در گزارش قمرالدین حسین زاده.
мақомоти дахлдори кишвар ба маълумоти шаҳрвандон ва меҳмонон мерасонад ки рӯзҳои 10-12 майи соли 2024 дар як қатор шаҳри ноҳияҳои мамлакат шаҳри душанбе, ваҳдат, норак, кӯлоб, панҷакен, исфара, исаравшан, хорух, ноҳияҳои рӯдакӣ, варзоб, ҳисор, файзобод, рашт, сангвор, тоҷикобод, лахш, ёвон, хӯросон, данғара, ховалинг, муъминобод, шамсиддини шоҳӣ, балҷувон, восе, айнӣ, масҷои кӯҳӣ, шаҳристон, деваштич, ашт, рӯшон, ванҷ ва дарвоз бориши боронҳои шадид, раъду барқ, жола дар назар дошта шудааст. боронҳо дар манотиқи ёдшуда метавонанд боиси омадани сел, ярҷ ва сангрезиш гардад. рӯзҳои 10-12 майи соли 2024 ҳамчунин болоравии сатҳи об дар рудхонаҳои ёхсу, қизилсӯи ҷанубӣ ва дарёҳое ки аз нишобиҳои ҷанубӣ қаторгоҳҳои ҳисор, варзоб, лӯчоб ҷориянд эҳтимол дорад. рӯзҳои 10-11 май дар аксар ноҳияҳои мамлакат боридани борон, раъду барқ, жола пешгӯӣ шуда, дамои ҳаво низ то андозае паст мегардад. طبق معلومات агентии обу ҳавошиносии кишвар 10 то 12 майи соли равон дар ҳудуди мамлакат ҳаво якак бора номусоид гашта боронҳои шадид дар ҳудуди ноҳияҳои тобеи марказ, аз он ҷумла дар ҳудуди шаҳри душанбе, шаҳри ваҳдат, шаҳри норак, ноҳияҳои рӯдакӣ, варзоб, ҳисор, файзобод, рашт, сангвор, тоҷикобод, лахш ва минтақаи лучоб ва аз он ҷумла қаратоғ. бояд қайд намуд ки дар ҳудуди вилояти хатлон ин ҳам бошад ноҳияҳои ёвон, хӯросон, данғара, ховалинг, муъминобод, шамсиддини шоҳин, балҷувон, восе, шаҳри кӯлоб ва минтақаи дашти ҷум. дар ҳудуди вилояти суғд бошад дар ноҳияҳои панҷакент, айнӣ, масҷои кӯҳӣ, шаҳристон, истарафшан, деваштич, исфара, ашт ва ноҳияҳои ғарбии вилояти мухталифи кӯҳистон бошад. ин ҳам бошад шаҳри хорух, ноҳияи рӯшон, ноҳияи дарвоз ва ноҳияи ванҷ. боришоти шадиди борон ки баъдан ба зуҳуроти сел оварда мерасонад пешгӯӣ шуда истодааст. рӯзҳои 10 ва 11 май дар бештари ноҳияҳои ҷумҳурӣ боришоти бошиддат бо раъду барқ ва жола дар назар буда, дар бештари ноҳияҳои водии доманакӯҳӣ пастшавии ҳарорати рӯзонаи ҳаво аз 8 то 10 дараҷа пешгӯӣ мешавад. рӯзҳои 9, 10, 11 он ашхосе ки тариқи шоҳроҳи душанбе хорух, душанбе хуҷанд, душанбе рашт, лахш, ҷумҳурии қирғизистон нияти сафар кардан доранд. бори дигар хоҳиш мекунем дар мадди аввал оид ба вазъи роҳҳо, вазъи боду ҳаво маълумоти пурра гирифта воситаҳои нақлиётии худро омода созед ва агар имконият бошад дар ин рӯзҳо аз сафар намудан тариқи минтақаҳои хавфнок даст кашанд. чун бори дигар такрор мекунем, на танҳо омадани сел, балки фаромадани яҷ, фаромадани сангрезиш махсусан дар минтақаҳои кӯҳи Ағбаҳо хеле зиёд мегардад. рӯзҳои 9-11 майи соли 2024 дар шаҳри бохтар, ноҳияҳои шаҳри туз, қубодиён, дӯстии вилояти хатлон, шаҳри гулистони бӯстон ва ноҳияҳои ашти вилояти суғд, инчунин дар худи ноҳияи файзобод шамоли сахт аз самти ҷанубу ғарб хоҳад вазид. 9 май бошад бар асари вазиши бодҳои шадид дар як қатор ноҳияҳои вилояти хатлон чангу ғубор ба амал меояд. бо ин назардошт ҷиҳати пешгирии садамаҳо вобаста ба оқибатҳои эҳтимолии шароити обу ҳаво, идораву сохторҳои марбута дар якҷоягӣ бо аҳолӣ каналҳо, селраҳаҳо ва ҷӯйборҳоро саривақт тоза кунанд. падару модаронро зарур аст ки фарзандони ноболиғашонро беназорат нагузоранд. ба сайёҳон низ тавсия дода мешавад ки дар чунин рӯзҳо аз сайру сайёҳат дар мавзеъҳои кӯҳӣ худдорӣ намоянд. шахсони гирифторони бемориҳои дилу раг, диабети қанд ва бемориҳои роҳи нафас дар ин рӯзҳо бояд тамоми чораҳои эҳтиётии тиббиро андешанд. забон ҳастӣ ва бақои давлату миллат аст. имрӯз забоншиносон барои ҳамаҷониба омӯхтани тарих ва марҳилаҳои ташаккули забони тоҷикӣ тадқиқот ва пажӯҳишҳои илмӣ анҷом медиҳанд ки дар рушди забони давлатӣ ва поку бегазан нигоҳ доштани ин ганҷи бебаҳо замина мегузорад. шарҳи бештари мавзӯъ дар таҳияи ҳамкорони мо. қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи забони давлатии ҷумҳурии тоҷикистон дар мамлакат муваффақона амалӣ мегардад ва меъёрҳои забони давлатӣ дар асоси он риоя мешавад. мавриди омӯзиш ва таҳқиқот қарор додани масъалаҳои забон, таҳқиқ ва таълими забони давлатӣ рисолати олимони соҳа мебошад. бо назардошти поку беолоиш нигоҳ доштани забони ноби тоҷикӣ, риояи меъёрҳои он дар воситаҳои ахбори омма, истифодаи дуруст ва бо мавқеи калима ва воҳидҳои луғавӣ дар кафедра
кафедраи услубшиносӣ ва таҳрири адабии факултети журналистикаи донишгоҳи миллии тоҷикистон дар мавзӯи услубшиносӣ ва медиалингвистика проблема ва дурнамо конференсияи ҷумҳуриявии илмию назариявӣ баргузор гардид. дар кори конференс забоншиносон иштирок карда муҳимтарин масъалаҳои медиалингвистикаро мавриди таҳлилу баррасӣ қарор доданд. ҳамасола дар пояи кафедраи услубшиносӣ ва таҳрири адабии факултети журналистикаи донишгоҳи миллии тоҷикистон конференсияи услубшиносӣ ва медиалингвистика проблема ва дурнамо гузаронида мешавад ки дар он олимону муҳаққиқони тамоми ҷумҳурӣ иштирок мекунанд. дар конференсия мазкур проблемаҳо он масъалаҳое ки имрӯз ба забони васоити ахбори омма дахл доранд ва ҳамчунин масъалаҳое ки барои дурнамои ин соҳа бояд хизмат кунад мавриди баррасӣ қарор мегиранд. тамоми асарҳое ки ба забони васоити ахбори омма бахшида буданд он масъалаҳоеро дар бар мегирифт ки олимони мо то солҳои наздик ҳатто шояд даркам намекарданд ки бевосита равияи нав дар илми филология медиалингвистика аст ва аз ҳамон сол аз соли 2020 инҷониб ҳамасола ин конференсия дар пояи кафедра гузаронида мешавад. иштирокчиён дар мавзӯъҳои гуногун аз ҷумла меъёри забони адабӣ ва забони матбуоти профессор Баҳриддин Камолиддинов, матни реклама ҳамчун навъи махсус медиаматн, нақши воситаҳои грамматикӣ дар шаклгирии маънои шарт дар ҷумлаҳои мураккаб ва ғайра маъруза карданд. таъкид карда шуд ки вақтҳои охир корбурди бемавқеи воҳидҳои луғавӣ дар забони воситаҳои ахбори омма ба назар мерасад. олимони соҳа зимни баррасии муҳимтарин масъалаҳо таъкид карданд ки бояд дар воситаҳои ахбори омма меъёри забони тоҷикӣ дуруст риоя карда шавад. Нуриддини Қурбон, Фарҳоди Восеъ, Баҳодур Ҳасанзода барои барномаи ахбор. бинандагони гиромӣ, ба маълумоти шумо мерасонем ки дар асоси амри президенти ҷумҳурии тоҷикистон таҳти сарпарастии муассисаи давлатии китобхонаи миллии дастгоҳи иҷроияи президенти ҷумҳурии тоҷикистон озмуни ҷумҳуриявӣ хонандаи беҳтарини асарҳои пешвои миллат барои соли 2024 баргузор карда мешавад. озмун бо мақсади арҷгузорӣ ба таърихи пурифтихори миллати тоҷик, омӯзиши амиқу ҳамаҷонибаи корнамоиҳои наҷиб ва фаъолияти шоистаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат, президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар роҳи наҷоти давлат, таҳкими ваҳдати миллӣ, эъмори модели нави давлати демократӣ, ҳуқуқбунёд, дунявӣ ва ягонаи Тоҷикистон дар шароити нави таърихӣ ва ба ин васила дарёфти чеҳраҳои нави суханвару сухандон, арҷ гузоштан ба арзишҳои миллию фарҳангӣ, инкишофи қобилияти эҷодӣ, таҳкими эҳсоси худогоҳию худшиносӣ, ифтихори миллӣ, тақвияти қобилияти кордониву роҳбарӣ, омӯзиши ҳамаҷонибаи мактаби давлатдории пешвои миллат байни қишрҳои ҷавонони кишвар, ба хусус донишҷӯёни муассисаҳои таҳсилоти миёна ва олии касбӣ доир мегардад. озмун аз ду давр иборат буда, аз моҳи май то октябри соли 2024 ба таври зайл ташкил ва гузаронида мешавад. даври якум моҳи май дар муассисаҳои таҳсилоти миёна ва олии касбӣ, даври дуюм ҳафтаи чоруми моҳи сентябр, ҳафтаи якуми моҳи октябр барои ғолибони ҷойҳои якум, дуюм ва сеюми даври якум дар китобхонаи миллӣ. телефон барои маълумоти бештар 221 0632 221 8956 221 0273 221 014 221 5003 ва 221 3291. дар ҳамин ҷо нашри навбатӣ барномаи иттилоъотии ахбор хотима меёбад. хайр, саломат бошед.